низоми мукаммаликорӣ бо натиҷаи ҳаррӯза корҳои бунёдӣ ва васлкунии таҷҳизоти зарурӣ дар нерӯҳои барқи обии Роғун ки заминан барои рушди босуботи Тоҷикистони соҳиби истиқлол аст, аз рӯи нақша ҷараён мегирад. нерӯҳои барқи обии Роғун ин мавзеъ қисмати бунёди сарбанди нерӯҳо аст ки айни ҳол корҳо барои устуворсозии ядрои сарбанди нерӯҳои барқи обии Роғун ҷараён дорад. Дар ин қитъа ҳар як кор аз рӯи стандарти байналмилалӣ ва сифати муайяни сохтмонӣ иҷро шуда аз рӯи ченаки хос санҷида мешавад. Корҳо бо сифат ва суръати баланд ҷараён дорад. ҷамъоварӣ, тахту ҳамворкунӣ ва истифодаи захираи сохтмонӣ бо услуби хос дар иншооти муҳиму тақдирсоди аср ҳар як тадбир мутобиқ ба стандарти сохтмони иншооти гидроэнергетикӣ амалӣ карда мешавад. Сифат ва суръати корҳо дар асоси рӯҳияи баланди корӣ азму иродаи сохтмончиёнро дучанд мегардонад. тӯли 5 сол мешавад ки дар ин нерӯҳои барқи обии Роғун корро фаъолият менамоям. ҳар як коре ки дар ин нерӯҳ рафта истодааст аз рӯи ҳисси баланди миллӣ мебошад. мо фахр мекунем ки дар чунин давлати сулҳу субот зиндагӣ мекунем ва барои ояндаи миллат чунин нерӯҳоҳо сохта истодаем ки барои ояндаи насли мо хеле фоидаовар мебошад. чунин аз имрӯзи Роғун оянда дар таърих заҳмату талоши созандаи ҳар як мутахассисро саҳифаҳои рангин чун нишона нигоҳ медоранд. айни ҳол корҳо дар нуқтаҳои сохтмонии нерӯҳои барқи обии Роғун ки ҳар яке марҳилаҳои муҳими ин иншооти гидроэнергетикии мамлакат ба шумор меравад, тибқи ҷадвали корӣ ҷараён дошта ҳар як амал сари вақт бо ченаки хос санҷида мешавад ки стандарти байналмилалиро соҳиб аст. айни ҳол шумо дар иҷрои кадом кор машғулед? дар бораи троксел барои санҷидани устувории платина мо ҳамира санҷиш карда дида баромадесем аз 25 сантиметр месанҷем якум бор бо дуюм бора дар 150 сеюм бора 50 сантиметр ҳаме намнокии замина ва қабатҳои намнокиро рехташудаи бетона мисол бақват будани бетона ҳамаи троксел дида мебарояд. айни ҳол аз рӯи хулоса устувории бетони рехташуда дар ядрои сарбанди нерӯҳои барқи обии Роғун чӣ гуна аст? хоб ҳозир айни ҳол 98% устувор шудагиаст. баҳои дақиқ ва хулоса барои идомаи корҳо ҳар қадами гузошташуда бо дар назардошти аҳамият ва муҳимияти иншооти аср нерӯҳои барқи обии Роғун аз рӯи тавсеяи техникӣ ва талаботи нақша ҷараён мегирад. ҳамин гуна татбиқ ва иҷрои нақшаи сохтмонӣ дар ҳар қитъа сифатнок идома дода мешавад. айни ҳол корҳои хобунидани маводҳои сарбанд аз ҷумла ҷинсҳои кӯҳӣ ва шағалзамин дар қисмати болоии сарбанд дар сатҳи 1140 метр ва дар қисмати поёнии сарбанд дар сатҳи 1065 метр идома дорад. ҳаҷми лоиҳавии маводҳои сарбанд 80 миллион метри мукаабро ташкил дода то имрӯз зиёд аз 18 миллион метри мукааб мавод хобонида шудааст. дар минтақаи ядрои сарбанд корҳои хобонидани бетони кӯбида дар таҳкурсии ядро, корҳои арматурбандӣ ва бетонхобунӣ, галереяҳои ядрои сарбанд идома дошта аз 268400 метри мукааб ҳаҷми лоиҳавӣ то имрӯз 119000 метри мукааб бетони кӯбида хобонида шудааст. инчунин корҳои сементатсияи мустаҳкамкунандаи таҳкурсии ядрои сарбанд бо маром ҷараён дошта аз 3272 адад чоҳҳо то имрӯз 2358 чоҳ парма ва сементатсия карда шудааст. шахтаи дарвозаҳои таъмирии обқабулкунаки доимӣ, суръат ва сифати корҳо дар ин нуқтаи муҳими иншооти аср натиҷаҳои хосро дорост. мо дар минтақаи шахтаи дарвозаҳои обқабулкунаки доимӣ қарор дорем. ҳозир ҳафорӣ намудани шахтаҳо дар чуқурӣ то 100 то 110 метр ҳафорӣ мешавад. сатҳи 1290 обанбори Роғун дар ҳамин сатҳ бардошта мешавад. ҳозир корҳои ҳафорӣ рафта истодааст. корҳои таркишӣ, бетонгирӣ, мустаҳкамкунӣ, бетони давраи аввала ба давраи конструктивӣ ҳамаш лоиҳаҳои корӣ дорем. иҷрои корҳо рафта истодааст. ҳамаи лоиҳаҳо аввал аз назорати намояндаи фармоишгар гузашта экспертиза гузаронда мешавад. баъд аз ташхис истифода ба корҳои сохтмонӣ равона карда мешавад. айни ҳол корҳои сохтмонӣ ва бунёдӣ дар нерӯҳои барқи обии Роғун дар қитъаи шахтаҳои садамавӣ ва таъмирии нерӯҳои барқи обии Роғун ки дар иншооти обқабулкунаки доимӣ ҷараён дорад
бо суръат ва сифати баланд пеш меравад. дар ин замина тамоми корҳо аз ҷониби мутахассисони маҳаллӣ бо сифати хуб ва мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ амалӣ карда мешаванд. ҳоло дар ин мавзеъ корҳои хокбардорӣ ва мустаҳкамнамоӣ дар обқабулкунакҳои асосӣ аз сатҳи 1152 то 1570 метр мунтазам идома дошта. инчунин корҳои заминӣ, пошидани маҳлулҳои бетонӣ ва гузоштани анкерҳои хоси техникӣ босифат амалӣ карда мешавад. дар иншооти камераи васлгарии турбинаҳо корҳои хобонидани бетони конструктивии деворҳо ва болори зери крани борбардор бо суръат идома дорад. корҳои бетонхобонӣ дар ҳаҷми 2548 метри мукааб иҷро шудааст. айни ҳол тадбирҳои бунёдкорӣ аз ҷониби мутахассисони заводи таҷрибавии механикии шаҳри норак низ дар 8 нуқтаи сохтмонии нергои барқи обии Роғун мутобиқ ба талаботи сохтмонӣ амалӣ карда мешавад. мо ҳозир дар минтақаи камераи васлгарии оҳанфулӯзоти турбинаи водоводҳои обрасони нерӯгоҳ қарор дорем. дар ин минтақа ширкати мо ҳамаи корҳои ҳафорию мустаҳкамкории бинои толори васлкунии оҳанфулӯзот ва тайёр кардани шахтаҳо барои васл кардани оҳанфулӯзот тайёри корҳо рафса истодааст. дар айни ҳол шахтаи 3-4 корҳои ҳафорӣ пурра қариб тамом шудагиянд. корҳои мустаҳкамкунии сементатсия давом доранд. шахтаи 5-6 корҳо анҷом ёфтагӣ дар он минтақа ҳам корҳои сементатсионӣ давом доранд. шахтаи 1-2 корҳои ҳафорӣ дар айни ҳол давом доранд. дигар корҳои боқимонда мувофиқи ҷадвали пешниҳодшуда рафта истодаанд. корҳои нақбканӣ ва мустаҳкамкорӣ дар нақбҳои обрасони рақами 5, 6 ва қисмати болоӣ ба анҷом расида. дар шахтаҳои обрасони 4, 5 ва 6 иҷрои корҳои сементатсияи мустаҳкамкунанда идома доранд. дар шахтаҳои обрасони 1 ва 2 бошад корҳои кушодсозӣ ва мустаҳкамнамоӣ амалӣ карда мешавад. раванди сохтмон дар нерӯгои барқи обии Роғун бо истифода аз маводи хушсифат ки хоси талаботи техникии сохтмони иншооти гидроэнергетикӣ мебошад пеш бурда мешавад. бо ин мақсад конҳои алоҳидаи захиравӣ низ ташкил шудаанд. айни замон мо дар мавзеи кони 17 маводи гилхок қарор дорем. маводи гилхок дар ядрои сарбанди асосии нерӯгоҳ ҳамчун маводи зидди полоишӣ, маводи обногузар истифода бурда мешавад. мутахассисон ва кормандони кон саъю кӯшиш намуда истодаанд ки аз боду ҳавои мусоид истифода бурда ҳарчи бештар мавод истеҳсол намояд. бо дар назардошти таъмини саривақтӣ ва босифати корҳо ки ҷараёни он аҳамияти муҳим дорад, дар нерӯгои барқи обии Роғун техникаи муосир истифода мегардад. ҳоло дар сохтмон 13878 нафар кормандони муҳандисиву техникӣ фаъолият менамоянд. шумораи мошину механизмҳо бошад 3368 ададро ташкил медиҳад. дар давоми як моҳи сипарӣ гардида дар маҷмӯъ 33 автомашинаи муқтадири замонавӣ барои идомаи корҳои сохтмониву васалгарӣ вориди майдони сохтмон гардидааст ки дорои иқтидор ва хусусиятҳои хоси хизматрасонӣ мебошад. ҳамин тариқ барои ноилшавӣ ба муваффақият тамоми имконот ва иқтидори корӣ дар иншооти муҳими аср нерӯгои барқи обии Роғун самаранок истифода мешавад. дар раванди корҳои сохтмонӣ ки мутобиқ ба стандартҳои муосир бо назардошти технологияи хоси бунёдӣ идома дорад, иҷрои корҳои заминӣ, насбу васли дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ амалӣ шуда сифат ва суръати корҳо баҳои хос мегирад. нерӯгои барқи обии Роғун айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар тамоми мавзеъ ва қитъаҳои сохтмонии ин иншооти муҳими гидроэнергетикии мамлакат бо сифат ва суръати баланд ҷараён дорад. тамоми корҳо аз ҷониби мутахассисон ва сохтмончони маҳаллӣ иҷро карда мешаванд ки мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ мебошад. айни ҳол мо дар шахтаи дарвозаҳои садамавӣ ва таъмирӣ қарор дорем ки яке аз иншооти муҳими ин нерӯгои барқи обӣ ба ҳисоб меравад. фахриддини Муҳаммадюсуф, Баҳодур Қурбонзода, ахбор, нерӯгои барқи обии Роғун.